Нимаи дуюми рӯзи 24 август се бозии даври 13-уми чемпионати Тоҷикистон миёни дастаҳои Лигаи олӣ сурат гирифтанд, ки дар шаҳри Бохтар дастаи Хатлон тими футболи клуби марказии варзиши Артишро истиқбол гирифт. Бозӣ аз ибтидо то ба охир ҷолибу диданӣ сурат гирифта, дар 90 дақиқаи вақти асосии вохӯрӣ ба футболбозони ҳарду ҷониб имкон даст надод, ки ҳисобро боз кунанд. Ҳарчанд дар ҷараёни рақобат ҳам ба футболбозони клуби марказии варзиши Артиш борҳо имконияти мусоиди голзанӣ пеш омада буд, аммо аз ин шароити мусоиди голзанӣ ҳарду ҷониб самаранок истифода бурда натавонистанд. Ҳамин тавр, дидори дастаҳои футболи Хатлон ва клуби марказии варзиши Артиш бидуни гол ба анҷом расид. Ёдовар мешавем, ки дар даври гузашта тими футболи клуби марказии варзиши Артиш дар хонааш аз дастаи Кӯктош бо ҳисоби 5 бар 1 шикаст хӯрд. Хатлон дар сафар аз Файзканди ноҳияи Восеъ бо ҳисоби 2 бар 1 мағлуб шуд. КМВА яке аз дастаҳое аст, барои дастаи мо бисёр ҳарифи ноқулай аст. Давоми 2 сол шуд, ки мо муқобили онҳо ғалаба ба даст оварда наметавонем, вале бозии имрӯза, фикр мекунам, ки барои мо ҳам зарур буд, барои дастаи бенҳо ҳам зарур буд. Барои ҳамин дар давоми бозӣ, дар давоми 90 дақиқа бисёр қувваи ҷисмонӣ сарф карда шуд, чи аз тарафи мо, чи аз тарафи ҳариф. Дар чунин бозӣ як гол, фикр мекунам, тақдири бозиро ҳал мекард. Мутаассифона, дар қисми якуми бозӣ мо бисёр лаҳзаҳои хуби бозӣ, голзанӣ доштем, ба самар расонда натавонистем. Бояд қайд кард, ки ин аз аввали мавсим аввалин бозӣ аст, ки мо ба дарвозаи ҳариф гол ба самар расонда натонистем. Ва хурсандиовараш ин ам аст, ки дар хати муҳофизати мо дар имрӯз низ бисёр маҳорати хуб нишон ва намонданд, ки ҳариф низ ба дарвозаи мо гол ба самар расонад. Фикр мекунам, ки муҳорибаҳо дар пеш ҳастанд, боз чанд даври дигар мондааст ва бозиҳо, фикр мекунам, ҷолиби диққат ҷалбкунанда мегузарад. Ну, что я должен сказать? Мы недовольны результатом, естественно. Второй тайм у нас получился более содержательным, нежели первый. Сказывалось большое волнение, сказывалась большая ответственность за то, что сейчас есть в турнирной таблице. Что-то получилось, что-то нет. В общем-то, ну вот так приблизительно. Шли. Следующий будем, знаете, как говорят, не спешите, все, все придет в свое время. Мы будем тренироваться, будем готовиться. 7 числа у нас игра, поэтому с Файзкандом будем готовиться, будем работать над тем, что у нас не получилось сейчас. Почему так стало, будем пытаться разобраться. Времени немного, но мы это будем делать, что выхода у нас нет другого. Дар идомаи рақобатҳои даври 13-уми Лигаи олӣ бошгоҳи Хуҷанди Хуҷанд тими Файзканди ноҳияи Восеъро ба ҳузур пазируфт. Дидори дастаҳо дар варзишгоҳи 20-солагии истиқлолияти Тоҷикистон доир гардида, бо ҳисоби 2 бар 0 ба суди соҳибони майдон хотима ёфт. Дар дақиқаи 34-уми қисми аввали нерӯсанҷӣ ҳамлавари бошгоҳи Хуҷанд Дилшод Бозоров ба задани гол даст ёфта, ҳисобро кушод. Голи дуюмро дар оғози қисми дуюм, аниқтараш дар дақиқаи 47-ум, Алишер Баротов вориди дарвозаи тими Файзканд намуд. Ин пирӯзӣ дар мавсими ҷорӣ барои бошгоҳи Хуҷанд ҳаштумин ба ҳисоб меравад. Айни замон ин даста бо касби 26 хол дар зинаи дуюми ҷадвали умумии чемпионат қарор дорад. Дастаи Хуҷандро аз садрнишини ҷадвал, тими Истиқлоли шаҳри Душанбе, 11 имтиёз ҷудо мекунад. Бошгоҳи Файзканди ноҳияи Восеъ бо 14 хол мақоми ҳаштумро ба худ ихтиёр намудааст. Ну что, чемпионат потихоньку продвигается и подходит в финальную фазу свою, поэтому мы сегодня выиграли. Вот, это очень важно, потому что борьба со второго по пятое место продолжается, продолжается. Поэтому рад с победой команды. Я здесь недавно работаю, поэтому есть над чем работать. Есть над чем работать, поэтому думаю, что будем потихоньку ошибки исправлять. Во-первых, хочу команду Худжанд поздравить с победой. По своей игре могу сказать, конечно, могли вернуться в игру, снова обострить игру. Если бы, конечно, из трех эпизодов надо смотреть моменты, сейчас эмоции, из трех попаданий мячей в руку, которое было соперник, на мое усмотрение. Но еще раз говорю, что на это надо смотреть видео. И если бы пенальти назначил судья, могли бы вернуться в игру, и игра могла быть более интересной. Рӯзи 23 август ду бозии даври 13-уми чемпионати Тоҷикистон миёни дастаҳои Лигаи Олӣ баргузор гардиданд, ки дар ҳар ду дидор ғолиб муайян нагардид ва бозиҳо бо натиҷаи мусовӣ хотима ёфтанд. Бозии миёни дастаҳои футболи Кӯктош ва Душанбе 83 ҷолибу диданӣ ва сергол сурат гирифт. Дар дақиқаи 14-уми вохӯрӣ Элчибек Рашидбеков ба дарвозаи дастаи Кӯктош голзанӣ намуда, ҳисоби дидор кушода шуд ва ҳамзамон меҳмонон бартариро ба даст гирифтанд. Аз ҳайати дастаи футболи ноҳияи Рӯдакӣ як дақиқа мондан то анҷоми қисмати аввали бозӣ Холмурод Назаров ба задани голи ҷавобӣ даст ёфту таносубро баробар намуд. Легионери дастаи Кӯктош Мбеке Деодони дар дақиқаи 61-уми вохӯрӣ ба задани гол даст ёфту соҳибони майдон на танҳо ҳисобро баробар карда тавонистанд, балки ба пеш ҳам баромаданд. Аммо пешсафии онҳо дер давом накард, зеро бо гузаро шудани 8 дақиқаи дигар аз голи дуюми дастаи Кӯктош Аъзам Муродов голи дуюми дастаи Душанбе 83-ро зада, ҳисобро баробар намуд. Ҳамин тавр, вохӯрии дастаҳои футболи Кӯктош ва Душанбе 83 бо ҳисоби 2-2 мусовӣ ба анҷом расид. Дар бозии дигар, ки тимҳои футболи Регар Тадаз ва Локомотив Помир ба ҳам омада буданд, гол зада нашуд ва дастаҳо рақобати худро бе рахна кардани дарвозаҳои ҳамдигар ҷамъбаст намуданд. Ду натиҷаи мусовӣ ва дар як бозӣ мизбонон, дар бозии дигар бошад, меҳмонон ғалаба карданд. Чунин аст натиҷаи даври 13-уми чемпионати Тоҷикистон миёни дастаҳои Лигаи Олӣ. Баъд аз анҷоми рақобатҳо ҳамакнун Истиқлол бо касби 37 имтиёз дар садри ҷадвали умумӣ устуворона қадам мезанад. Тими футболи Хуҷанд зинаи дуюмро аз даст доданӣ нест. Рақобат барои ба даст овардани медалҳои биринҷии чемпионат миёни се тими футбол Хатлон, Кӯктош ва клуби марказии варзиши Артиш шадид идома дорад. Се дастаи охири ҷадвал Локомотив Помир, Регар Тадаз ва Истаравшан барои боқӣ мондан дар Лигаи Олӣ талош доранд.